Салом алейкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канал. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори панҷшанбеи сеюм участка. Бар шумо дӯстон андаке бошад навор мегирем аз нарху навои гов, молҳои очабачаву гӯсфандҳову говҳои нигоҳдорӣ навор мекунем дӯстон. Имрӯз рубли русӣ баробар аст ба 159 сомонӣ. Ҳоло барои шумо камеам бошад навор мегирем дӯстон. Ин бухачир бозор 3500 арзиш кард. 6 моҳа чанд моҳа? 6 моҳа 3500 сомонӣ ин бозор вай кард. Нарх кардаги аст. Мана бухачи хушрӯ бозор 32 арзиш кард аст. Мана бозор 3200 сомон кард аст. Оли бо мегӯн миёшка. Ман дурӯғ намегӯм. Кӯчаш калона. 8 килограмм. Хоб бизем бидаку. Меғножин қисир бозор 73 арзиш кардаги аст. 7300 кард. Сад кам 10,000 кард. Сад кам 10,000 сомонӣ. Кал сафед. Чӣ гирифт? Неки бидан? Бо ҳарш андар дигар 23,000. Не 13, не 10. Ина 13 ва 10,000 сомонӣ савдо шуд. Мебарам начаски як фурӯх шуд. Ин бохир бозор 10,100 кард аст. 10,100 сомонӣ. Мо дар иштаги ёнбош тамошо дорам. Бозори сеюм участка. Двойной якташ Москва мебару ва якташ ва Украина. Мана 66 савдо шуд. 66 савдо шуд. Шумо соат 11:30 11:30 кардем. 11:30 карда бозор. Ножин. Ин бохир бозор 8000 андоза кард аст. 8000 сомонӣ. 8000 сомонӣ кард аст бозор. Бо дорад. Ин бухачир бозор 4300 кард аст арзиша. 4300 сомонӣ. Бозор 34 касм хуношина. 3400. Ин бухачир бозор 4050 сомон арзиш кард. 4050 сомон. Ақибаш мегирем. Шахсиятҳое ки хеле дархост кардагӣ будед ки сеюм участка ё сеюм участка на омадем сеюм участка, ҳатман ба канал обуна шавед дӯстон. Ана гови очи бача якум зоишаш бачаш мода будааст, 4 литр шираш будааст, 6600 кард аст. 6600 сомон кард аст. Омадаш ақибаш. Тайсон. Рақами телефон мегӯед? 92 704 47 44. Метавонед занг зада харидорӣ кунед дӯстон. Гови очибача. Ани гови очибача бозор 6700 арзиш кард. 4 литр шир дошта, дуюм гӯсолаш мода. Дар он хел вай Вай набудааст. Телефон рақам мегӯе? 757 97 97 57. Метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Гова кафолат дошта дар саломатӣ, дар айбаш. Ғуноҷин 8000 сомонӣ савдо шуд. 8000 сомонӣ савдо шудааст. Гови очи бача 6 литр шираш будааст. Ини бачааш 6,5 ҳазораш карда бозор. 6,5 ҳазор кард. Ини гов бебача будааст, 5,5 ҳазор кардаш, 4 литр шир дошт. Ке пул сортия? Аксион. 10 литр шир дошт. 7 як дига. Я се дига. 7 Ини гол очи бача бозор 10,000 кард. 10,000 гуфта яку бачаш на. Шираш мегӯ сеташ хӯрад метиҳад мегӯ шир. 10,000 кард аст бозор. Бачам ширмаст рӯзе. Ин тойчи мода будааст. Бозор 10,000 сомонӣ кардааст. Чанд моҳа? Ё сол, ана як сол, як сола, як сола будааст. Рақами телефонтон мегӯед? Занг мезананд одамон. Занг мезананд. 886 54 54 метавонед занг занед, харидорӣ кунед. WhatsApp дорад, а? Ин рақам. Яъне гови очибачи 11,000 сомонӣ савдо шудааст. 11,000 савдо шудааст. 11. Рекио, синҷе хубе, сантес хуб аст. 12,000 савдо шуда, молбозори канали молбозори масҷид савдо карда. 12,000 сомон 10 литр шир доштааст. Бачаш мода. 11,000. Бача бачаш мода. 8,5 сомон савдо шуд. 8500 сомон. 5350 сомонӣ савдо шудааст. Хача 53 савдо шудааст. Ғуноҷин 7,5 карас бозор. Ғуноҷин бозор 3000 сомон кард. Ах, як гӯспандаш ку. Бовар кунед. Қачир бозор 36 кард. 3600. 3600 кард. Ғуноҷин бозор 3000 сомон кард. 3000 сомонӣ. این بز بازار 600 سومونی ارزش کرده است. بازار 1050,000 سومونی قشقرچا رو خرید است. بهرام بهرام 1050,000 برای 1400 8000 سومونی اون میشه. برای دو تاش نه دو تا ماده 1100 سومونی کرد. 1100 سومونی دو تاش نره دو تاش ماده. این یاردم نه تین خنده توی زنه. هر دو قشقر 47 است. در درون بازاری مال بازار مرغ بازار هم بوده است دوستان. برای شما انده کم باشه از نرخ نوای مرغ و مرغابی ها نوار میگیریم. این مرغابی مایده و اشقاتی هر دوش 50 سومان گفته است. این مرغا چند چی دیانه کو؟ دونش 40 ها؟ دونش 40. یک چوجش 40 سومان. یه مرغ تفکنه ایدیه مثلا. نه. من این دیوکای چوجاش نر 100 سومانی. 100 سومانی. این چی؟ خروس. 160 سومانی خروس. ای خروسچار چندی کر بازو؟ چند سومچی کر بازو؟ این همین خروس جنگره 40 سومو این ماله دیسه. این چی؟ اینش 50 سومو. این لامپ چی؟ اینش این 20 سومو. 20 سومو. یوتیوب در یوتیوب میغلطید بچه ها. بازار مرغ بازار. این چوجا چند شدن خشم؟ چند شد؟ چی با؟ چند سومی این چوجا چو؟ همین با چش 90 سوم. با چش 90 سوم؟ با گمز. گمز است 90 سوم. سه چوجا. این بود دوستان انده که برای شما نوار گرفتیم. اگر ویدیو معقول شده باشه حتما به کانال آبونه شدن را فراموش نمیکنید دوستان. باقی سربلند خانواد باشه.